дар пойгоҳи низомии 102 русия дар Гюмри дар шимолу ғарби Арманистон мурофиаи парвандае ки ин кишвари Қавқозро такон дода буд оғоз ёфт. Сарбози 19-солаи рус Валерий Пермяков ба қатли 7 узви як хонавода дар моҳи январ айбдор мешавад. Аммо трибунали низомии Русия дар ин мурофиат танҳо иттиҳомоти фирор аз артиш, дуздии силоҳ аз пойгоҳи низомӣ ва интиқоли ғайриқонунии он ба Гюмриро муҳокима мекунад. иттиҳоми куштор алайҳи ин сарбозро додгоҳи Арман муҳокима хоҳад кард, вале рӯзи оғози ин мурофиа ҳанӯз маълум нест. баҳси ин ки кадом кишвар бояд парвандаи ин сарбозро баррасӣ кунад чанд моҳ давом кард. эътирозгарони хашмгин талаб доштанд ки Пермяков ба Арманистон супурда шавад. дар гузаргоҳи Оқжол дар марзи Қирғизистону Қазоқистон чорабиниҳои расмӣ ба муносибати вуруди Қирғизистон ба Иттиҳоди иқтисодии Авроосиё доир шуд. Рамзан бардоштани дарвозаи марз бо чапакзанӣ истиқбол шуд. аз имрӯз назорати гумрукӣ дар ҳамаи 8 постгоҳ дар марзи Қирғизистону Қазоқистон аз байн бардошта мешавад. Иттиҳоди иқтисодии Авроосиё аз сӯи Русияву Беларус ва Қазоқистон дар соли 2014 таъсис дода шуд. Арманистон низ ба ин созмон пайваста аст. садҳо толибилмон дар Мингора дар водии Своти Покн бо талаби аз нав кушодани мактабҳояшон эътироз карданд. ин хонандагон дар шабакаи мавсум ба мактаб ки дар назди масҷидҳои маҳаллӣ амал мекунанд, вале омӯзгоронашон коргарони давлатиянд, таҳсил мекарданд. аҳли раҳпаймоии рӯзи 11 август гуфтанд, кӯдакон ҳоло барои расидан то мактаб бояд фосилаи тӯлонитареро тай кунанд. ҳукумати вилояти Хайбар Пахтунхво мегӯяд, ин мактабҳо чандон муассир набуданд ва танҳо 1 ё 2 кӯдак дар онҳо таҳсил доштанд.